ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди ҷои пештараи хитобозори шаҳри Душанбе қарор дорем. Аз ин тараф тарафи мебелӣ мешавад ва аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳи шаҳри Душанбе. Хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматии Platinum Plaza ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва инҷо тамошобинони гиромӣ таъмир карда ба буғчаи кӯдакон табдил меёбад ва хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои 11 шонага дар 10 шонааш ҷойгир аст. Мана ҳамин трезо мебошад. ворид мешавем. дӯстони азиз, сохтмон айни замон идома дорад, каме корҳои таъмирмондагӣ ва ин якум ва дуюм ҷои лифт мебошад. Дар бино 2 лифт мешавад. ва хонаи фурӯшии имрӯзаи мо мана ҳамин хона мебошад. Як хонага ба 2 хонага табдил додагианд бо масоҳати 50 метри квадратӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Дар инҷо ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. дӯстони гиромӣ, хона девор яъне перегородка надорад. Перегородкоя соҳибои хона аз ҳисоби худашон мекунанд. ин хонае ки мо ба шумо нишон додистем, ин ҳамчун як намуна мебошад. худи хона площадкаи холӣ мебошад, яъне перегородка надорад. ин якум ҳуҷра буду ва ин аллакай дуюм ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. иҷозати таъмир кардан ҳаст, яъне метавонед харидорӣ кунеду таъмирро оғоз кунед. турбои отоплениям гузарондагӣ ва баъзе ҳамсояҳо аллакай зиндагонӣ мекунанд. айни замон корҳои таъмирӣ идома дорад. дар маҷмаъаи Platinum Plaza баробари бардоштани биноҳо боз мактаб ва садикам бардоштагианд. дӯстони азиз, айни замон бошад сохтмон як маркази савдои калон идома дорад. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.